масъала ва баҳси марзбандӣ дар ҷаҳон ҳамону актуалӣ боқӣ мемонад. дар олам кишварҳои нав падид меоянд ва табиист ки сарҳадҳои нав пайдо мешаванд ва ё ин ки сарҳадҳо дигар мешаванд ва таъмини бехатарӣ бар дӯши худи ҳар як кишвар аст. ва Тоҷикистон ҳам бо чанд мамлакат ҳаммарз мебошад ва замона нишон дод ки марзбонони тоҷик аз уҳдаи дифои сарҳади худ сарбаландона мебароянд. чанде пеш мардуми сарбаланди тоҷик дар ғояти ифтихору фараҳмандӣ дар фазои фароҳмию сулҳу суботу ваҳдату ҳамгироӣ бархурдор аз меваи сарандарахти тануманди озодию ободӣ 26-умин солҷашни истиқлолияти давлатии кишвари хешро бо оростани маъракаи маҳфилҳои ҳунариву фарҳангию варзишӣ ки моломол аз суру сурур буд мутантану муҷаллод сарҷам таҷлил бинмуданд. ин ки дар Тоҷикистон бадин осон муҳити мусоиду муқбил вилоят дорад аз баракати хидматҳои ватанхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки тавонист на ки як оташи ҷанги шаҳрвандии бунёдсӯзро фурӯ ҳишт, балки яке аз рукнҳои умдатарини эъмори давлат ва таъмини бақои он нерӯҳои низомии мамлакатро бо шумули тамоми ҷузву томҳои марзбониш иқтидору тавонмандиҳояшро ба ҷиҳати таҷҳизонидан бо олоту афзори ҳарбӣ дар гузораи солҳои соҳибистиқлолӣ таҳкиму тақвият бахшида дар маҷмӯъ як артиши мукаммалу қобили разму дифоъро сохтан ё оростан ёрист. аслан марзбонҳо инҳо дар ҳама давру замон сипари асосӣ ҳастанд. инҳо дар хати аввал ҳастанд. инҳо мардуме ҳастанд ки воқеан ҳама хавфу хатар ва таҳдидҳоро дар матҳи аввал ҳис мекунанд. вақте ки солҳои 94 қушунҳои сарҳадӣ ташкил шуд, албатта камбудиҳо буданд. ягон ҷои пинҳониш нест. агар ки сару либос нигоҳ мекардӣ, хизматчии ҳарбӣ дар як сол як сару либос мегирифт ё ки дар 2 сол як сару либос мегирифт, ё ки агар таъминоти хӯрокаро гирем, мисол аз ҳамон меъёре ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо карда шудагӣ аст, ба пуррагӣ намегирифтанд, имрӯз аз замин то осмон фарқ мекунад. аз ҷомеаи сохторҳои қудратӣ нерӯҳои марзбонӣ дар маркази сиёсии низомии сарвари муаззами давлат қарор дошт, чаро ки ҳифзи яклахтии барубуми меҳан, таъмину амнияту осоиши раъияти кишвар аз бисёр ҷиҳат аз аъзои ин ниҳоди қудратӣ бастагӣ дорад. мас сарҳад метавонад мавҷудияти давлатро ба монанди иқтисодиёт, ба монанди миллат, монанди аҳолӣ, монанди забон муайян кунад. яъне сарҳади давлатӣ ин худ баёнгар ва нишонаи асосии мавҷуд будани давлат аст. таърих гувоҳ аст ки дар тамоми давру замонҳо нерӯҳои марзбонӣ дар сангарҳои сангини муҳорибаҳои ватанхоҳӣ ҳамеша дар сафи пеши ҷангу ҷӯш қарор дошта аз худ фидокориҳои хориқулода нишон медоданд дар муқобили душманони марзталабу наҷоткунии хеш. байни тамоми кишварҳои ҷаҳон қариб аз қадимулайём масъалаи марзи бум, яъне ки сарҳади байни кишварҳо вуҷуд дошт ва вобаста ба ин зиндагии масалан халқияту миллатҳое ки дар дунё ҳастанд, хуб ҳар кадом як минтақаи муайяне барои худ ҷудо кард ва дар ин минтақа умр ба сар бурда мардумони бумӣ мегӯянд ё ки мардумони таҳҷоӣ мегӯянд ва кишварҳои худшона барои ҳимояи манфиатҳои ҳаётан муҳимшон, барои амнияти худшон хуб марзи буми худшона ташкил карданд. халқу қавму ҷомеаҳои мухталифи дунё бо сабабҳои бархурдҳои сиёсӣ ё иқтисодӣ ва дигар миллию мазҳабию этникӣ маҷбуранд ки ё гуреза шаванд ё ин ки минтақаи дигар, давлати дигар, сарзамини дигар, ҳамсояҳо ки нисбатан обод ҳасту тинч ҳасту амонӣ ҳаст, ба он ворид шаванд ва онро халалдор кунанд. ва аз ҳамин лиҳоз ман гумон мекунам ки ҳар як ҷомеа ва ҳар як давлат бояд манотиқи худро, сарзамини худро дифоъ кунад. суоли матраҳи диду водид ва мавриди муҳокимаи баррасӣ ин аст ки дар таърихи башарият кай эҳтиёҷ ба таъсиси нерӯҳои марзбонӣ падид омад. ба фикри банда
با استناد به مدرکات و سرچشمه‌های تاریخی اثرهای منظوم و منصور باستانی میراث مانده و هم اسطوره و روایت رایج میان مردمان گوناگون نژاد میتوان حدس و فال زد که نخستین گروه‌های تعیینات مذکور سابقه‌اش هنوز به عهد و آوان تا تاریخی میکشد. با گونه مثال میتوان به شیوه شکار و مرزبندی درندگان دشتی چون شیر و پلنگ و امثال آنها اشاره کرد که به جهت ارثی از او دوران تا تاریخی در خلق و خوی خود تا بدین سو انتقال دادند. در فیلم های مستند اوید به شیوه زندگی و هوش میبینیم که چی طور حیوانات درنده خونخواره در دشت‌های بیکران افریقا قلمرو شکار خود را علامت گذاری میکنند و به نقد جان خویش آن را حفظ مینمایند. این در حالی است که نیک اگر بینگریم در وسط این دشت‌ها برای جمع درندگان توشه و تهمت تا بس گفتن کافی است، اما غریزه سرشتی بقا در نهاد آنها این عمل را برمی‌انگیزد که دشمن را دور از خود نگاه داشتن یا حقیر و ناتوان دیدن به. واقعا برخی از کارشناسان امریکایی نیز همین غریزه را یعنی داوی بقا را به انسان‌ها نسبت می‌دهند که در این زمینه به گسترش مرز و بوم خود و بعداً حفظ آن تدبیرهای شگفت‌انگیزی را سیگالیده تطبیق میکنند. در این راه بدتر از خونخوارترین درندگان وحشی رفتار میکنند و از قتل سراسری نیز رو نمیتابند. اگر ما وضع سیاسی امروزی عالم را نگاه کنیم، مثلا در شرق نزدیک بسیار حادثه واقعه شده ایستادند و بسیار خطرهای زمانه امروز خاراکتر گلوبالی گرفته ایستادند و میتوانند که هر وقت به حدود این یا آن دولت مثلا ناآرامی وارد سازند. حفظ سرحد در تمام دنیا باقی مانده است. حتی امریکا که مثلا بهترین و پرقوتترین نیروی دنیا رو دارد و از خوف مثلا وارد شدن قوای تروریستی امین نیست. بنابراین و باید که سرحد هوایی، سرحد آبی، سرحد مثلا خشکی خش رو همه وقت زیر نظارت داشته باشد. با اقرار برخی از پژوهشگران رشته سیاست و نژادشناسی، سببگار چنین اقدام آنها در خلق و خوی سرشتی حیوانهای آنها نهفته است. از جمله بنا به قول کارشناس معتبر و مشهور آمریکایی خینز سونبادوین، سببهای جنگ‌ها و ریشه‌اش در سرشت آدمی است، نه که در ساخت‌های اقتصادی ساخته او. عالم دیگر شپنگلر می‌نویسد این انگیزه را تمایل به نزاع را با غریزه تجاوزخواهی انسان میتوان ارتباط داد. با تقویت فکری او محقق دیگر به نکته مذکور پافشاری می نماید. انسان معنا هم درنده بود که کشته توسط سلاح غریزه طبیعی اوست. چون از کارشناسان آمریکایی حرف زدیم، خلاصه ما رو اون شده که حتما از وطن ایشان دیده بگیریم که نسبت سرحد آمریکایی ها چی انگاره دارند. اما راه اون طرف اقیانوس خودگران بوده است. بیش از 20 ساعت راه هوایی. دوشنبه آلماتا، فرانکفورت، نیویورک، واضح‌تر نیویورک. در فرودگاه فرانکفورت 4 ساعت توقف کردیم تا به طیاره نیویورک بشینیم که واقعا طولانی ترین پرواز در سفر خدمتی ما بود. در اروپا سرحد معنی نسبی دارد. با دسترس کردن ویزای شنگنی و با وارد شدن به داخل شهر اروپا، بگذار که من همین شهر فرانکفورتی لبی ماین باشد و 26 کشور اروپا سفر راحت میگردد و اما قضیه عرب نشان داد که بیشتر کشورهای اروپا سرحد خود را برای گریزها بستند و پس معلوم می شود که انسانیت حالا برای کاملا برداشتن سرحد آماده نبوده است. اگر که ما اروپا را گوییم، کوشش کردند که در نیمه دوم عصر 20 سرحدهای خود را از بین برند، یک اتحاد اروپا را تشکیل کنند. با مرور زمان این حالت نشان داد که نه همه وقت این به منفعت خود همان اروپایی‌ها هستند. نشان داد که خود اروپایی که از روی زینه ترقیات فرهنگ و اقتصادیات و معنویات به هم نزدیک هستند، آنها نیز تا به اندازه به نگاه داشتن سرحدهای خود نیاز دارند. کار کرده به فرودگاه نیویورک فرود آمدیم. هرچه راهبلد آمریکایی ما لورا براون ما رو پیشواز گرفت و راه گرفتیم راست به
штати Вермонт, шаҳри Бурлингтон ва маҳаллаи наздимарзии Ньюпорт. мақомоти қудратии иёлоти муттаҳидаи амрико кӯмаки худро ба мо арзонӣ доштанд ва барои бардоштани филм хеле мусоидат карданд, чаро ки фаҳмиданд мо аз он тарафи дунё омадаем. воқеан сарҳадчиёну кормандони гумрук дар амрико дар як сохтор муттаҳид шуданд. амрико ҳамагӣ бо ду давлат ҳаммарз мебошад, канада ва мексика, ва мо низ тасмим гирифтем ки вазъи ҳарду марз ва кори марзбононро бубинем то чӣ қадр бо кори марзбонони тоҷик мувофиқ будааст. ба ростӣ аҷаб шеваи корис марзбонони ин кишварро дар марзи канада андак фориғболанд, чаро ки ками андаркам дар ин ҷо сарҳадшиканӣ ба назар мерасад. сарҳади ин ду кишвар сарҳади тоҷикистону қирғизистонро мемонад. фақат роҳ ва рамзе марзро ҷудо мекунаду бас. ин роҳи автобусгарди тиҷоратӣ мебошад. дар мо 5 қатор роҳи нақлиётгарди тиҷоратӣ мавҷуд буда, дар он тараф низ чунин ҳолат мебошад. автобус зери назорат гирифта мешавад. ҳар як нақлиёт ва мусофир аз назорати қатъии кормандони полис гузаронида мешаванд. бале дар мо системаҳои гуногуни назорат ва тафтиш мавҷуд аст. илова бар ин автобус, мошини сабукрав ва умуман нақлиёти тиҷоратӣ низ аз тарафи полис аз назорат гузаронида мешаванд. сарҳади канада рост ба маркази иёлоти муттаҳидаи амрико, шаҳри вашингтон, яъне пойтахти он омадем, то ин ки андешаҳои коршиносонро оиди сарҳад дар ҷомеаи кунунӣ бифаҳмем ва мебинем ки то кадом андоза андешаи коршиносони амрико бо андешаи коршиносони тоҷик рост меояд. ман Майк Фишер мебошам. айни ҳол ман президенти юн хадамоти бехатарӣ маҳсуб меёбам. дар чунин конференсҳо ва вохӯриҳо мо бештар ба бехатарии сарҳад таваҷҷӯҳ мекунем ва ин имконият медиҳад ки мушкилиҳо шунида шавад ва роҳи ҳалли ин масъала дида баромада шавад. ва барои ҳалли ин проблема имконияти васеъ пайдо мегардад ва ин вохӯриҳо ба бисёр саволҳо ҷавобҳои мушаххасу муайян пайдо мекунад. ва мо кӯшиш мекунем ки роҳи осони ин масъаларо ёбем. ҳар давлат бо мушкилии сарҳадӣ рӯбарӯ мешавад. ин вобаста аз муҳит мебошад. вақте ки сарҳад дар ҷои сераҳолӣ сохта шавад, оё ин одамонро боз медорад? аммо ман аз таҷрибаи худам мегӯям ки на ҳеҷ гоҳ. мо ҳеҷ гоҳ девору панҷара насохтаем ва он ҳам ҳимоя намекунад. дар кор шавад аз болои девор ё аз тагаш мегузаранд. ҳар сол мақомоти марбут ба сарҳад анҷуману форумҳо ташкил карда шахсони муваззаф дар бораи фаъолияти сохтори худ суханронӣ мекунанд. дар чунин форум рӯзноманигорон низ даъват карда мешаванд. аз бурду бохт ва муваффақият ҳарф мезананд. табодули афкор зарур будааст. асосан кори мо бо сарҳади канада, амрико ва мексика, амрико вобаста аст. ин конференсҳо барои муносибат ва муоширати як давлат бо давлати дигар имконият медиҳад. чӣ мемонад ва чӣ меравад ва дар оянда чӣ моро интизор аст ва онҳо чӣ мехоҳанд. мушкилиҳои сарҳадӣ зиёданд. лозим аст муайян кард то дар ин ҷо киҳо зиндагӣ мекунанд ва ба чӣ корҳо машғуланд. давлату ҳукумат бояд инро ба инобат гирад. ва ина кишвари дуюме ки бо иёлоти муттаҳидаи амрико ҳамсарҳад мебошад, ин кишвари мексика аст, ки дарозаи сарҳад байни ин ду мамлакат қариб ба 2500 километр мерасад, ки аз он 80 километраш ба ноҳияи Санта Круз рост меояд, ки 2 рӯз мешавад мо дар ҳамин сарҳад қарор дорем. ва тавре мебинем сарҳад байни ин ду мамлакат бо шихҳои оҳанӣ дифоъ мешавад ва ҳукумати Трамп мехоҳад ки аз ин шеваи сарҳадбандӣ гузашт бикунад ва ба ҷои ин девори ғиштӣ бичинад. аслан номи кишварҳо ҳархела мешаванд, аммо қазияи марз дар кулли дунё якхел аст, бо унвони қочоқ. амрико кишвари муқтадир аст, ҳам аз ҷиҳати сиёсӣ ва ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ, лек то кунун мушкилоти сарҳадиро ҳал накардааст.
Sure. So right now we're standing in Alburg, Vermont. маконе ки мо дар он ҷо қарор дорем вармар ном дорад. аз ҷониби дасти чап вармар ва аз ҷониби дасти рост бошад шаҳри Нью Йорк. аз он ҷо сарҳади Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо кишвари Канада аст. ин кӯл Лик Чен Плейна ном дошта таърихи бисёрсолаи бою рангин низ дорад. дар гузаштаи таърих қисмати бештари муҳорибаҳо дар назди ин кӯл сурат мегирифтааст. аз қабили ҷанги фаронсавиҳо бо ҳиндуҳо ва ҳам ҷангҳои инқилобӣ. инчунин шартномаи собиқ президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ҷефферсон бо президенти Канада дар бораи шартномаи тарафайн ва хариду фурӯши иқтисодӣ дар ҳамин манзараи зебо доирӣ гардида буд. канори ин кӯл дар мавсими тобистон барои сайёҳону меҳмонон макони фараҳбахш асту истироҳатӣ. феълан ин кӯл макони истироҳативу стратегӣ ҳисоб ёфта дар мавсими гармои сол ҷое барои овбозии хурду калон мебошад. бинобар сабаби аз дасти чапи ман хатти сарҳад бо кишвари Канада вуҷуд доштан полисҳои мо ба таври доимӣ ин маконро ҳамеша муҳофизат менамоянд. агарчи техникаву технология рушд кардааст, аммо тафаккури қочоқбарон ҳам пеш меравад дар баробари рушди ҳамон техникаву технология. тӯлонитарин сарҳад дар ҷаҳон ки аз ҷониби марзбонон дифоъ карда намешавад, ин марзи байни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Канада мебошад. байни онҳо фақат ҳамин кунда мондааст ту тамом ва ҳамин чиз ин ду давлатро аз ҳам ҷудо мекунад. ва як чизи дигар он рамзе мебинед рақами 1, баъди он Канада аст ва ин тараф бошад Амрико. ва як чизи дигар ана он бино ҳам ҳатто қисман дар тарафи Канада мондаасту қисман дар тарафи Амрико. дар ин ҷо байни ин ду давлат раводид, кору бор, тиҷорат ҳамаш дар доираи қонун сурат мегирад. 95% ҳатто. аммо ҳамон 5% ки ғайриқонунӣ анҷом мешавад дарди сари ҳарду давлатро ба бор меорад. ва он ҳам бошад қочоқи маводи мухаддир, одамрабоӣ, хариду фурӯши яроқ ва ҳамчунин тамоку, чун дар дигар сарҳадҳои ҷаҳон. сатҳи зиндагии мардуми Канада аз мардуми Иёлоти Муттаҳидаи Амрико беш асту на кам. зин рӯ ҳаводиси ғайриқонунӣ убур кардани сарҳад кам ба назар мерасад. тавре гуфтем дар ин минтақаи сарҳад қариб ки мушкилот нест, то ҳадде ки баъзан заминҳои ҳарду кишвар як мешаванд. ба шаҳраки Ньюпорт рафтем. ин ягона мавзеъест ки халқи Амрикову Канада бе раводид ва қайд вориди минтақаи якдигар мешаванд. муҷиб ана ҳамин китобхонаи таърихист ки қисман дар хатти Амрикосту қисман дар тобеати Канада. аҷоиб китобхонае дидам дар ин гӯшаи дунё. чаро гӯшаи дунё? чунки ин бинои ин китобхона якбора мутааллиқи ду давлат будааст, ҳам аз Канада, ҳам аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. ва бо убур кардани ани ҳамин хат мо азлакай аз Амрико дар Канада мешавем. ва маҳз ҳамин китобхона ягона ҷоест ки шаҳрвандони ҳарду кишвар метавонанд роҳат, бераводид ва беқайд дар ин ҷо, яъне дар ду давлат сайру гашт кунанд, ё ин ки ба китобхона даромада як китоби дилхоҳи худро гирифта баромада раванд. китобхона муассисаи хусусист, лек ягон мушкилот бо мақомоти қудратӣ надорад. солона аз ду ҷониб беш аз 20 000 хонанда китобхонаи мазкурро дидан мекунанд. номи ман Ненси Рамери, сардори ин китобхона мебошам. бинои ин китобхона дар болои хатти сарҳади Канадаву Иёлоти Муттаҳидаи Амрико қомат афрохтааст. бинои мазкур соли 1901 сохта шуда, соли 1904 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. ҳамасола беш аз 25 000 хонандагон барои мутолиёти китобҳои ин китобхона ба мо муроҷиат менамоянд. воқеан ҳарчанд интернет мавқеи бисёр чизро танг карда бошад ҳам мардум ҳамонро ба китоб рӯ меоранд. дар ин ҷо китобхонӣ муд будааст. номи ман Владимир, аз кишвари Канада мебошам ва дар ин китобхона ки дар сарҳади Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Канада ҷой гирифтааст, дар он фаъолият дорам. ҳадафи кори мо дар ин китобхона танҳо кӯмак ба мактабачагон ва доираи зиёди мутолиёни сершумор мебошад. мо ҳамарӯза бо хонандагону шаҳрвандони сершумор рӯбарӯ мешавем. аз ин лиҳоз кор кардан дар чунин боргоҳи маърифат бароям хеле писанд аст. аксарияти хонандагони ин китобхона шаҳрвандони ҷумҳури Канада мебошанд, вале теъдоди зиёди китобҳои ин китобхона ба забони англисӣ ба нашр расидаанд. дар замони кунунӣ ки технологияи муосиру пешқадам ва электронӣ хеле рушд кардааст, вале қисми зиёди хонандагони мо дар ин китобхона зиёд майли мутолиёти китобҳои коғазиро доранд.
бинобар мушоҳидаи рӯзноманигори маҳаллӣ воқеаҳои ғайриқонунӣ убур кардани марз дар байни сокинон бештар хӯи хандовар мегирад, на ҷиддият. скотт виллер ҳастам, рӯзноманигор. инҷо кишвари Канада мебошад, дақиқтараш қишлоқи Дорби Лайн. аз инҷо то ба сарҳади Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тақрибан 100 метр масофа аст. иду ҷашнҳое ки дар Амрико доир мегарданд, шаҳрвандони Канада бо мардуми Мексика низ дар он ширкат меварзанд. чунин шеваи вохӯриву дидорбинӣ мардумони ду кишвари ба ҳам ҳамсоя зуд ва бештаран дар рӯзҳои ҷашну маросимҳо сурат мегирад. чанд сол муқаддам вақте ки таркиши ду баландошиёна дар Амрико анҷом дода шуд, пас аз он назорати сарҳад ҳам ҷиддӣ роҳандозӣ гардид ва то чанд рафту омади шаҳрвандон то ҷое душвор гашт. имрӯзҳо рафту омади муҳоҷирону шаҳрвандонро дар ин сарҳад зери назорати ҷиддӣ қарор додаанд. таърихи ин минтақа хеле боясу рангин. қаблан тавассути ин сарҳад қочоқбарон марзҳоро ғайриқонунӣ убур менамуданд. ҳанӯз ҳам чунин амалҳо баъзан ба назар мерасанд. аз ин рӯ назорат дар сарҳад дар ҳамин шабу рӯз ҷиддӣ ба роҳ монда шудааст. ин иёлот сербарфтарак аст, бешазори анбӯҳ онро иҳота кардааст. ҳамин аст ки маъруфтарин сироб ва ё хурдоби чинор дар ҳамин ҷо истеҳсол мешавад. мо бо раванди истеҳсоли он шинос шудем ки ин мард анъанаи авлодишро тамдид кардааст ва бо ҳавас аз он ҳарф мезанад. бо ҳамин қадар иқтидор сокинони ин шаҳрак вижа ҷавонон майл ба суни шаҳрҳои бузург мегаполисҳо мекунанд. бо сарҳадчиён вохӯрдем ки дар иёлоти Аризона марзи Мексикаву Америкаро бонӣ мекунанд. агар вазъ дар сарҳади Канада ором бошад, дар бораи сарҳади Мексика ин андеша равон нест, чаро ки кӯшиши убури сарҳад ҳар доим ба назар мерасад. ана ин ҷузъҳо аз оилавӣ ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико фирор кардани аҳолии Мексика дарак медиҳад. тӯли 4 сол мешавад ки ман дар ин ҷо кор мекунам. вазифаи ман назорат кардани ин минтақа мебошад ва аз ин ҷо ман назорат мекунам то касе ба қонуншиканӣ роҳ надиҳад. вале миллатҳои гуногун ин минтақаи сарҳадро убур мекунанд. ба ғайр аз мошинҳои назоратӣ боз мо системаи махсусе дорем ки ҳар як нафарро назорат мекунад. технологияи мо метавонад ҳар як нафари дар ин ҷо хурукаткунандаро назорат кунад ва навор гирад. вале бар замми ин се нав назорат ҳоло ҳам одамон кӯшиши гузаштан аз ин сарҳадро менамоянд. байни Мексика ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сарҳад бо деворҳои оҳанин мустаҳкам шудааст ва аммо марзбонон боз ҳам дар пешгирӣ кардани роҳи қочоқбарону убуркунандагони марз оҷизу бечора мемонанд. ташкилотҳое фаъолият мекунанд ки ба мардуми камбизоат кӯмаки хайриявӣ бикунанд, бар боваре ки шояд сари роҳи муҳоҷиратро то андозае бигирад. номи ман Алекс Лапиер, сардори хадамоти марзбонӣ мебошам. ҳамарӯза бо намояндагону афсарони баландпояи қушунҳои марзбонии ҷумҳурии Мексика вохӯриҳо доир менамоем ва барои бехатарии сарҳад чораҳои зарурӣ меандешем. гарчанде мо марзбон ҳастем, худро бо ҳамсоягон хуб нишон медиҳем ва бо онҳо нарм муносибат менамоем. бештари корҳои мо дар штати Галас хуб асту бобарор. инчунин мо тавассути сарҳад вориди Амрико гардида бо намояндагони марзбон гуфтушунидҳо доир менамоем. баъзеҳо барои бори нахуст ба он тарафи сарҳад мегузаранд ва таассуроти бештару муассир мегиранд аз зиндагии бенавоёни Мексика. ман мехоҳам таърихи шаҳри Галасро омӯзам. бинобар ин дар ин шаҳр чанд муддат аст ки зиндагӣ дорам. шаҳри Галас таърихи бою рангин дошта, басо зебо асту ҳам назарабо. вақте ки ман ба кишвари Мексика омадам, тасаввур менамудам ки дар ин ҷо бо ҳаёти ғайриоддии мардум рӯбарӯ мешавам, вале ин тавр набудааст. шаҳрвандони ин шаҳр ҳам чун мо ҳаёти муқаррарӣ доштаанд. ба шӯъбаи пулис омадем ки бо шерифи ин ҷо оид ба мавзӯъ суҳбат бикунем. аён гашт ки шериф Тони Эстрада маъруфтарин шахсияти Аризона мебошад, то дараҷае ки шӯъбаи пулисро ба номи ӯ гузоштаанд ва ҳоло худ сардори ҳамин шӯъбаи пулис аст. ягона пулис аст ки дар ин вазифа 7 сол интихоб шудааст. пулис бо сарҳадчиёну кормандони гумрук ҳамкории зич дорад. ҳар он чӣ ки дар сарҳади Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Мексика сурат мегирад, бо он дар ин баробар ҷиддӣ муносибат карда мешавад. ҳама гуна корҳои тиҷорат ба раёсати мо дахл дорад. кормандони мо нисбат ба соҳаи худ ҷиддӣ муносибат менамоянд. аз сабаби он ки раёсати мо давлатӣ аст, бинобар ин маблағгузориро низ давлат ба роҳ мондааст. нафаре ки ғайриқонунӣ вуруди марзи мо мегардад, мо ҳуқуқи ҳабс кардани ӯро надорем, лекин бо онҳо саволу ҷавоб анҷом медиҳем. масъалаи ҳабси ин гуна нафаронро хадамоти муҳоҷират бар уҳда дорад.
дорад. Сарҳади ҷумҳурии Мексика бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико яке аз марзҳои асосӣ маҳсуб меёбад. Дар хатти марзи кишвари Мексика бо Амрико бошад, тақрибан то 45 000 марзбонон хидмат менамоянд. Ҳамасола ба василаи маҳз ҳамин хатти сарҳад беш аз 2500 нафар ғайриқонунӣ сарҳадро убур менамоянд. мабодо агар ба нафаре даст бидиҳад ки сарҳадро ғайриқонунӣ убур карда аз диди марзбонон дур монад, дар марказ шаҳри Таксон бо пулиси ин шаҳр рӯбарӯ хоҳад шуд. ҳатман тӯли як ҳафта аз сарҳад ба сарҳаде рафтем. шеваи кории марзбонон дар ҳама ҷо якранг аст. новобаста ба техникаву технологияи муосир, яроқ аслиҳаи муқтадир, марзбонони пуртаҷрибаи Амрико ҳамоно мардуме пайдо мешаванд ки талоши убури сарҳад бикунанд, он ҳам бошад баҳри дарёфти қути лоямуд, ҳатто ҷони хешро дар хафу хатар гузошта. мурур ба сиголишу фикрҳои олимони номбурда бадон хотир аст ки муборизаву муҳорибаҳои марзталабӣ бо вуҷуди тадбирҷӯиҳои зиёди созмонҳои бонуфуз дар замони муосир ду боло авҷ гирифтан дорад ки воқеияти кунунӣ кори марзбониро душвортар менамояд. оё дар ин даврони ламолам аз кашмакашиҳои сиёсиву авҷ гирифтани ҷангу ҷӯшҳо, сарҳадшиканиҳо, марзбонҳои тоҷик рисолати худро ки ҳифзи бехалалу бегазанди сарзамини аҷдодии тоҷик аст, метавонанд ба наҳви шоиставу боиста анҷом диҳанд. метавонем ки дар сатҳи баланд, дар сатҳи зарурӣ марзу буми худа мардонавор муҳофизат кунем. ҳар як давлат ва кишваре ки истиқлолият ба даст меорад, барои ҳимояи арзишҳои соҳиби истиқлолӣ хоҳад ё ки нахоҳад, бояд ки аз уҳдаи ҳимояи марзи буми худаш бибарояд, баромада тавонад. яъне ва мо бо боварии том гуфта метавонем ки мо худамон, артиши худамон, масалан сарҳадбонони худамон пурра аз уҳдаи ҳимояи сарҳадоти Тоҷикистон баромада метавонем. ба иқрори мо метавонам, чаро ки бо эҳтимоли қавӣ метавон гуфт ки бунёдгузорони сарбозони марзбонӣ ҳам дудагони дури ориёии мо, саҳеҳтараш шоҳиншоҳии дастон, хуруши кабири кишваркушо ба шумор меравад ки қаламрави бекаронеро бо номи императории худ аломатгузорӣ намуду муҳр зад. ин мурури таърихии мо ба он аҳду овони тиллои бостон беҳуда нест, зеро тангназарони аҷнамӣ миллату меҳани моро бо ин ҳама мероси пурғановаташ мардуми ба ҷиҳати фановарию низомӣ вомондаю ноқобил ҳукм мекарданд. ин андешаи носолиму ин ҳукми нораво дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон ба низ иттифоқ афтод. аз замони ҳахоманишо ё худ давлатҳои хурди осия меёна ки мисли суғду бохтару дигар, аз ҳамон замон давлатҳо сарҳади худро доштанд ва ҳар як давлат сарҳади худро ҳифз мекард то замони мо. агар ба таърихи гузаштаи миллати мо нигоҳ кунем ва агар бибинем ки аз ҳамон замонҳои қадим то асри 19 қариб дар ҳами навоҳии Тоҷикистон масалан иншоотҳои фортификатсионӣ яъне мудофиавӣ ҳастанд ва ки ҳами онҳо сохта шуданд барои ҳифз намудани сарҳади давлатҳо. вақте ки масъалаи ихроҷи нерӯҳои марзбонии Федератсияи Россия ба миён омад, ин рӯйдод на танҳо дар ҷомеаи давлати манфиатдор сару садоҳоро барангехт, балки аз сӯи намояндагони қишрҳову табақаҳои гуногуни кишвари тоҷик ҳам дучори интиқоди шадид қарор гирифт. дар ин ҷо баъзе масъалаҳое ҳаст ки воқеан масъалаҳои нигаронӣ ҳам ҳастанд. мо барои мисол агар мо хати дюран ки байни Афғонистон ва Покистон ҳастро барои мисол биёрем, як чизи хеле муҳим аст ва тарихшиносон хеле хуб медонанд ки ин чӣ проблемаҳоро дар байни мардум то имрӯз муайян намуд. яъне сарҳади байни Покистон ва Афғонистон то имрӯз як қисмате ҳаст ки сарҳад нест. мунаққидони тангназари дохилӣ боз ҳам ба далелҳои бофтаю тофта дар дуки аҷнабиён амсоли камтаҷрибагӣ, нотавонмандии техникӣ, танқисии донистакорони ҳирфаии сарҳадбонӣ, вазъи харобу хавфноки марзи давлати мо ба иллати қочоқи маводи мухаддиру хатари терроризму ҳамсоягию ҳамҷаворӣ бо сарзамини ҷангхӯрдаи ҷумҳурии исломии Афғонистон ишора мекарданду бо ғавғои ғурумба аз худ дарак медоданд, вале таҷриба бори дигар собит сохт ки сарҷамиву ҳамфикрӣ барои
ҳаллу фасли тамоми масъалаву мушкилиҳо пойбасту бунлоди боэътимод ба шумор меравад. 1426 километри мураббаъ мо бо афғонистони ҳамсоя ҳамсарҳад ҳастем ва боз гуфтанӣ ҳастанд ки мо дар як сарҳаде қарор дорем ки ин сарҳад чандон ором нест. сарҳад ором нест ва хоки афғонистон ором нест. ман аз ин лиҳоз гуфтам мумкин аст ки мавҷуд будани қувваҳои масалан хориҷӣ, қувваҳое ки масалан аз ҳисоби давлатҳои муштаракулманофеъ бошанд, ман фикр мекунам ки ин чандон ба истиқлолияти кишвари мо латма ворид намекунад. чаро латма ворид намекунад? барои он латма ворид намекунад ки мо бо ин кишварҳо шартномаи дуҷониба дар бораи масалан бале дар бораи нигаҳдории сарҳади тоҷикистон ҳамчун сарҳади қисмати ҷанубии давлатҳои муштаракулманофеъ мо шартнома дорем. ин аст ки марзбонҳои тоҷик баҳравар аз таҷрибаи пешқадами давлатҳои пешрафтаи чун иёлоти муттаҳидаи амрико, иттиҳоди аврупо, кишварҳои пасошӯравӣ ва собиқаи бостонии хеш ба як нерӯи муқтадири қобили ҳифзи муътамади сарҳадоти муқаддаси давлатии тоҷикистон табдил ёфт. ҳар як пораи хоки тоҷикистони маҳбубамон барои тамоми генералҳо, афсарону сарбозон бояд азизу муқаддас бошад ва ҳар як низомии бонангу номус ҳифз кардани онро барои худ қаззи фарзандӣ ва шарафи бузург ҳисобад. фикр мекунам ки имрӯз вақти он расидааст ки ҷумҳурии тоҷикистон на танҳо барои худ кадрҳои ҳарбӣ тайёр мекунад, балки барои давлатҳои дигар, аз он ҷумла давлатҳои ҳамсояи Афғонистон ё дигар давлатҳо имконияти васеъи тайёр кардани кадрҳои ҳарбӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба вуҷуд омадааст. дар кишвари мо барои тайёр кардани кадрҳое ки масалан мо сарҳадчишон мегӯем, барои инҳо институти махсус ҳам ҳаст ки дар назди Кумитаи амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ин институт ва бечуну чаро мо масалан қӯшноҳои махсуси пиёдагарди сарҳадбон дорем ки хоб марзи Тоҷикистонро ҳамавақт шабу рӯз ҳимоя мекунад. оиди тайёр намудани мутахассисон соҳаи истифода барои нигаҳдориш дар сатҳи баланд ва дар матни аввали роҳбарияти қӯшноҳои сарҳадӣ қарор доранд ки ин дар қисмҳои ҳарбии отрядҳои сарҳадӣ муҷаҳҳазгардонии синфхонаҳо тайёр намудани мутахассисон барои пуррагардонии қисму воҳидҳои қӯшноҳои сарҳадӣ равона карда шудааст. шахсе ки сарҳадро дифоъ мекунад бояд фаромӯш накунад ки ӯ пеш аз ҳама модари худро дифоъ мекунад, фарзанди худро дифоъ мекунад, падару модари худро дифоъ мекунад. ва агар ки сарҳадро дифоъ накунӣ, ин воқеаҳои номатлуб метавонад аз сарҳад вориди деҳаю водию шаҳру навоҳии ободи ин ё он ҷомеа шавад. барои ҳамин мо бояд амонии шаҳру ватану хешу ақрабу фарзанду падару модари худро маҳз дар сарҳад дифоъ кунем. ин муқаддастарин ҳам аз лиҳози фаҳмиши дунявӣ ҳам ва аз лиҳози мазҳабӣ ба ҳисоб меравад. баъзе кишварҳо талош бар он доранд ки сарҳадҳоро аз байн бибаранд. дар мисоли аврупо баъзе кишварҳо баръакс талош мекунанд ки сарҳадоти худро мустаҳкамтар кунанд бо истифода аз таҷҳизоту технологияи муосир. ва умуман масъалаи марзбандӣ то кадом дараҷа зарур аст мо онро таслими вақт мекунем.